мехоҳӣ ҳаҷи умра равӣ, ё ин ки падарта рӯй кунӣ, ё ин ки модарта, ё ки хусрта, ё ки хуштомадта, ё ин ки ягон мушкилӣ дориву намехоҳӣ рафтан, мехоҳӣ ки мушкилит заруртара мушкилита ҳал кунӣ. пас то 9 рӯзи дигар, то 1 декабр шумо шанс дорем ки дар командаи ман номнавис шавед. Ман шуморо мефаҳмонам ки чӣ кор кардан дар кор ки иштирокчии розыгрыши ҳаҷи умра шавед. шояд яке аз ҳамон ғолиби билетҳо шахсоне ҳаст ки ин лаҳзаҳо маро тамошо дорад. ягон шанси худтона ай даст натиҳанд барои ҳамаи шумо барои кор. мехоҳӣ ҳаҷи умра равӣ, ё ин ки падарта рӯй кунӣ, ё ин ки модарта, ё ки хусрта, ё ки хуштомадта, ё ин ки ягон мушкилӣ дориву намехоҳӣ рафтан, мехоҳӣ ки мушкилит заруртара мушкилита ҳал кунӣ. пас то 9 рӯзи дигар, то 1 декабр шумо шанс дорем ки дар командаи ман номнавис